ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, пеш аз оғози имрӯза видео ҳозир ман мехоҳам барои шумо дар бораи ширкати Atomi камакак маълумот диҳам. Atomi и корейская косметика мебошад ки дорои сертификати ҳалал ҳастад. Марҳамат, касе мехоҳад бо нависед ширкати Atomi гуфта дар интернет пурратар дар бораи компания маълумот пайдо мешавад. Шумо пурра бо метавонед аз уҷа хонед, бинед ки чӣ маҳсулото доранд. Касоне ки мехоҳанд ки кор ва фаъолият кунанд, духтарако, шумо метавонед дар хона нишаста тариқи интернет кор кунед дар компанияи Atomi. Дар тамоми ҷаҳон ҳастай Atomi фаъолият мекунад. Дар Узбекистон ва Қазоқистон ба наздикӣ кушода шид ва дар Тоҷикистон низ ба наздикӣ кор ва фаъолиятшон оғоз меёбад. Барои аввай дер накарда шумо метавонед регистратсия кунед, аз ҳозира кора омӯзед. Дар иҷа хубиш дар ин будае ки шумо ҳамагӣ як маротиба дар 1,5-2,000 рубл харид мекунед ва бо ҳамин кабинети шахсии шумо фаъол мегардад. Ва агар шумо статус гирифтед, шумо дигар аз статус намеафтед, балотон намесӯзад. Шахсоне ки мисол аллакай дар онлайн кор мекунанд, онлайн ширкатҳо кор кардагӣ ҳастанд ва ёда беҳад осон мешавад кор, барое ки аллакай уно и системаро медонанд. Хулас маҳсулотошон ҳам беҳтарин будай. Анамин рақамое ки дар рӯи экран ҳаста, и хоҳараки мода нависед, ино аллакай фаъолият карда истодаанд ва пешравиҳо ба дастовардагӣ ҳастанд. Нависед, бо шумода кори осон, раҳи осонша мефаҳмонад. Бисёр ҳам маошҳои хуб доранд, мукофотҳои нағз доранд. Инчунин анамин продуксияшон беҳтаринай. На танҳо маҳсулотҳои косметикӣ, балки мисол порошоку дигару дигар чизое ки барои хона мо мехарем ҳастай. дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад, ман мехоҳам барои шумо дар бораи анамин либосҳои 50 сомона як навор пешниҳод кунам. Либосҳои кӯдакона. Ин навори ман аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, дар омадгоҳи рақами 12, якум ряди магазинҳои шишагӣ. Анамин магазини рақами 27 пешниҳод шуда истодай ва аз ин дукон ман бисёр видео мекунам. ҳозир дар ҳамин видео мехоҳам якчи гап занам. тамошобинони азиз, кӯдаконаҳо доставка надоранд. Инора ман танҳо барои шумо видео мекунам ки борои нава бинед. Ина пурра адресоша ман гуфтагӣ ҳастам. биёед аз наздик кӯдакотонда мисол интихоб карда харидорӣ кунед. хулас ина двойка, тройка омадагиай то 2 сола 3 солара размеро ҳастай. ана ин тройкаи фасон и то 2 солара размер будай. бинед пиҷакча дора, хушрувак. ҳозир чанд модели дигараш ҳастай, аз вайёрам нишон метиҳам. инами чӣ двойка, чӣ тройкае ки мебинед дар рӯи экран, ҳамаи ҳамино 50 сомон. ана ино бо бодик доранд, дидед? ҷои майкашда бодикай. инчунин ҳастай намихе комбинезонои махировни аз новорождёну сар карда то 6 моҳара намихе комбинезонои фасон ҳастай махировни 50 суми. ана баъд ҳозир бо ғавсакошам ҳастай, аз уноям нишон метиҳам. тамошо кунед. ана ин вайёра бинед, бабочка доранд, тройко, пиҷак дора, майка дора, вай дора, брижа дора, 50 сомон. то 2 сола айнакем вай размер. хулас нигоҳ кунед чӣ қадар формачаҳои хушрӯ, чӣ қадар либосакҳои нағз барои кӯдако. лекин то ҳами 2 солара, 3 сола, баъзеош то 3 солара ҳастай. некем камуш. дигараш қариб ҳамаш то ҳами 2 солара размер ба ҳазур пайдо карда метавонед. биёед хитон аз наздик бинед касоне ки ҳастанд. бисёриҳо мепурсанд ки барои чӣ детски доставка надоред. дӯстони азиз, детски инами рӯз ман видео мекунам, мақсад ино тез тамом мешаванд. ман видео мекунам, баъзан мешавад ки подписчикони мо як ҳафта пас мепурсанд, ман меом ин чизи вайёра намеовум. барои ҳавай осонтар ин ки шумо хитон духтарако биёед, аз наздик бинед, чени фарзандотон интихоб карда харидорӣ кунед. ҳамашон 50 сомонанд. двойка мегиред, тройка мегиред. ана баъд куртко ҳастай.
курткаҳо ҳозир чӣ хеле медонед дар бозор аз 100 сомон болояй, инам 150 180, баъзан курткаҳои детские ҳастай ки то 500 сомона нарх доранд. ай курткаҳое ки дариҷа ҳастай 100 сомона нархошон. ина марҳамат. Курткаҳошон то синфи д3 размер ҳастай барои духтарако фақат. анес вая бинед чӣ хеле хушрӯча. Спортивка зард ваям 50 сомон. ин навори ма дӯстони азиз, ира бинед чӣ хеле хушрӯй. ин навори ма ва ҳам хеле зинда видео кардагӣ будам аз даруни ҳамин магазин овозо кати буд, вале аз сабабе ки реклама доштум саршавии видеода гаштарака ира ма видео кардастам, гаштарака монтаж карда голос аз болош запис карда истодам барои ҳавай дӯстони азиз. ина бинед чӣ хеле бори нави хушрӯ иш. иям ами то 6 моҳа 7 моҳара мумкин шава. беҳад жимпирчаш ғавсаки фасон иям ами 50 сомон. барои ягон ҷо падарка бурданда беҳтаринай. чӣ хеле ки медонед барои кӯдакбинӣ рафтан беҳтарин либосако. бо нархи 50 сомон шумо либосе мегиред ки оянда ҳам кӯдак мепӯшад. бинед чӣ хеле ина ин комбинезонҳо ҳамаш мех доранд. иноям 50 сомонай. хулас дӯстони азиз, бо ҳамин навори мо ҷамъбаст мешавад. умедворам ки писандтон омад. ин навор аз бозори Корвон даромадгоҳи рақами 12 якум ряди магазинҳои шишагӣ магазини рақами 27 буд.